تیز دوی کنش салом расоз хуб саломатӣ хуб чӣ ба клоз эфир кардагем умуман ягон одам нест чӯ то апашин нарафта чӣ хеле саломе сози ака мешава хелат сози брат хуби саломатӣ хубай ҳоҷи али чӣ хабарай растаткай в общем да видео чӣ намерасад ягон чӣ боша агар мисол бинависем ҳамҷода да видео гӯянда ислошне чӣ ба одам кам накиша намедонам брат нав амеози ҳуй кардагем вообще гуфти хед одам кам 2 минут чидаге нав сешн май мохи ҳами чӣ май мохи ҳами компота худам май мохи ҳами компота худам хеле нафаҳмидам брат чӣ ман дора ҳама сада яка зинда бошӣ гап нест братан бошӣ оҳо 5 одам шидем 2 та лайк ку братанон монем амон лайкҳоро ягон одам шавад 10 минута 15 минута чақчақ кунем баъд бо ҳозир дар канал бо видео пахш дагем да чӣ мехоҳи одам камай вообще ягон напошини видеоро для взрослых мондагем аям сабаб боша дар ки я видео дигар ам хел мондем 18 плюс мондем якчанд видеора барои жалброӣ накарданшон подписчико чандташ бигем жалбам кард мешава барои ки мега тамошо намешава эфирам ам хел мондагем аям сабаб боша 4 та мешава 15 4 та мешава 15 салом алейкум чӣ хеле кардам шерхон фаттои соз хуб брат салом алейкум акасози меша элсм про шумо созен хубем братано шерхон фаттоев ҳамҷода ҳасти браток чӣ гап хабара коро чӣ хеле хеле сози хубӣ ку 6 нафар шиден 3 та лайка биҷихе намо лайкҳоро братани оҳо бугашт 3 нафар шид меша боши брат видео кам баромадест о братан хи вообще чӣ хел бугум просмотр вақтое хеле ҳамизме ки мисол 18 плюс мондагем видео просмотр нагирифтесиян рости гап чӣ хеле ки дигар мисол видеоам набароварисем ҷа пас иншоаллоҳ ки мисол мебарорем мумкин ҳар рӯз нашаване ки як рӯз пас мешава рӯз ба рӯз ба ҷои просмотр гап нест братан ку бина ки мондагия як нафарай бо ҳамон баромад чӣ хеле шид истед саша ҳамидов хелти брат ҳамиҷон тамом дига ягон кас нест
мо ҳамиҷоем ака бошем брат 2 нафар айнав короче яй чӣ сабаб бошад надонам 3 нафар ман 1 сол дорам марҳамат братан ҳаминҷа хеле ҷои савол пурсида чӣ саволе бошад шумо теорем см шарипов твой брат да он мой брат родной брат этого я раньше сказала сколько тебе лет ну это по-моему не важно мисол бо нагӯянд ки нагуфт хай мисол 21 ам 21 там 21 сола музи салом братан карол сози хубе братан саломатии хубе аввача куҷода мегарден я бо рефиқ кардем я он кас набронисе асоси брат неми асоси брат неми нафаҳмидам саша ҳомидов асоси брат неми чӣ хели эсм шарипов гуфтеси эсм шарипов бугӯя кай родной ман родной мисол акаман акаи холги ман мегам чорта вақтои хел аввал просмотр соз буд мисол 10-15 ҳазор мегузашт то 70 ҳазорам рафтагӣ буд вақтои охир намедонам чӣ шидаи бо хеле просмотра дига курс мекисям ва пешака зинда бошӣ брат саша ҳомидов 4 каси чорум одам кияй одами нав ягон мешинохтагӣ бошад суперкил тжк ҳамҷода ҳасти брат даниел сп даниел ту чӣ нестӣ чокарен ака камнамоку шейхон фатоҳ ҳамҷодем ку брат чокади ягон гап буд ки ягон саволта ҷавоб надодем ягон чӣ шид ки салом ака тинҷи хуби бос n1 меша брат соз саломатии хуб кору борам азура салом родной сози сабрзод мешава родной хитам сози хуби саломатият хуба на одамо хабардор шидисиян чӣ хеле шидисиян видеое ки ҳозир партофтем братани ки тамошо кард кубуга чӣ хеле мисол монтажаш овозаш музикаш куҷош мисол ягон ҷош хатогӣ бошад ай дасти видеоҳои то шаво дигар тоқат туалет намерам ман тамошо кардам зурай брат охе братани хито мисолам хеле видео заказ мекунем ки ака видеои тарснок бошам ака мисол дигар намуд видео мекунӣ намешава анам хеле видео бисёр шава беҳад нағзай имо да навистем ака дер ҷавоб додем раднойҷон агар ватсап боша мисол ватсап дошта бошӣ ё телеграм ватсап да бинависон мисол ватсапда мисол ҷавоб дода метавонам тез мисол имонда бовар кунӣ агар мумкин 1800 1900 одам боша так фикр ки мисол рӯзаш омада чандта мисол сообщение чанд кас менависад уже спам да галидаам мегирад успед намекунам я хелоша мемонам қатъи очам тамошо мекунам мега очам усаш кунам тарсидам нестай брат не ки ҳамеша мисол фаҳмидам ки ҳами духтарам ҳамин намуд видеоро тамошо мекардиам ака
Burada toplu video koraka bir tarka istet. Namıcayım aka. Manyak solduro. Mesela şey kanalim olarak reklamına kadar. Elson Pro. Jak kanalim reklama nakade aka. Elson Pro. Navisku. Кори аҳолта гап зан радной очам мегӯяд рӯз замон тамошо кунем шавда шугани меҷақа одам тарс ҳавол нем братка чӣ хел бугум ранги ҳамо рӯз пештара бугем гаштем ҳаминҷа видео монтаж карда ягон кор бори не мисол одамида хай братан мисол рӯза тамошо кунем бо рӯза мисол хубтара кайда чемай шав махнам просто ки омӯхта киштагӣ мисол шавай рӯза мегирам сраза озвучкаш мекунам монтаж мекунам мепартам ҳози наята партофтагем ҳози партум дум ба дум мисол бо эфир кардагем Elson Pro бромадаге ҳаминҷа я бобунайс инҷа дабора бонага се тамаша чор тамаша чор тамаша се тамаша панҷ тамаша ягонашо нафаҳмидем касе братан ин медроя бо айни ҳам баромаданаш ҳам шабҷиқа федик дела у меня охеренно короче у вас как там всё нормально панҷ одам федик братани савол боша марҳамат ягон савол дошта бошен бутенбошин агар 2 минут пас эфира мекишем ки уже 15 минут шид ягон одамам ягон навигариям нест да конечно ма беғарз аз видеои шумо ку ака шарифро тамошо мекунам ҷину аҷинаш ака шариф фотоҳо задал хона видео короче снимат кеса монтаж кеса скорее всего касе агар мисол дар бораи ки см шоу дайку нека қатӣ ки иштирок кардаги лола қатӣ лолит талайфайку лолай блогер ҳамон қатӣ иштирок кардаги касе таки мисол интерес набоша ягон минут пас бояд ки бироя каналда да конечно шумо офис дорем ова брат ҳамҷая офис ҳаста асосӣ брат неми как работать че как работать тебе как работать тебе какой работа см шариф акама дакай родной федик брат правильно напиши тоҷики қати нависон брат ё ки ҳам урус қати мисол гапота правильно нависон ба худо ова брат бо ма дурӯғ мегӯ зуҳур обдужа салом ва алайкум салом брат соз хуб саломатӣ хуб чо кардем ака ту да молодец видео да гавес боши шерихон фатоҳ илҳон салом алейкум ай питер ва алайкум салом ба бачаҳои питер ай душанбе сити тоҷикистон бачаҳои питер ҳам ҳастанд айҷа салом азам ягон видеои страшни парто ки одами дидаги роҳат кунад брат ака нафаҳмидам ки ба видеои страшни одам роҳат мекардай гап нест брат кӯшиш мекунем не ки қонунои ютуб ганда шидагиай бисёри одаморо тамошокунӣ намемонад видеои страшниа серьёзно чӣ ба монанд нестем камтар чашмот монанда чӣ хеле брат монанд нестем брат касе ки мебинам мегӯяд
монанде наона ба худо қасам якум одаме ҳаста ки мега ки монанд нестем. Скорее всего бисёр одам меган мисол ҳам овозтон монанда ҳам мисол хитон монанден. Просто ки вай риш дорад ҳамон. Аммо одамот даромада бро. Сен хаям даромада монен ам лайка ба броем брен охи. آره اگه کلاری که وری زورکری لگذاشتیم کمتر چشمات ماننده تمام چشمام نکروز شما در چی میشود؟ نکروز براتای رادنو پروستا ошно айда короче тари буга агар агон раги хеши бошад не просто мисол ҳамкор родной брат ҳам хеле вареда ака айда короче скорее всего не ки шумо оилавӣ гап донен ҳа чӣ хеле гап донем брат мисол мо амранг дамои обычный чӣ хеле ҳастиян мо амхел тавозуни ҳақиқат шашум беҳтарин брат зинда бошӣ тавозуни ҳақиқат брат хитан да ҳамҷаи карол туда гап нест брат ҳамеша ҳамҷадаи ака шом таваллудатон чандай таваллуди маро олиам нагуфтам намедонед салому алейкум тавозуни ҳақиқат ва алейкум салом амин ма кайф мекунам дар гапҳои эсем шарипов ба факту далел гап мезанам ова эсем шарипов рости гап ай ҳамун аввал ҳам хеле пешаи блогеришам ҳам хеле бад ягон гапа бефактш намезанад любой гапа аввал меёвад точкаша мисол меқапа одамам бад гап мезанад додари эсем шарипов шумоем ова ма додари эсем шарипов брат акаи муҳаммад чӣ вақт видео набироварес инаме ҳозир одной дар комнатаи дигари видео монтаж кестай қариб бучидагиаи видеои короче эсем шоуай рубрикаи эсем шоуай лола бозӣ кардагиаи қатъи нека топ ҳозирам бояд короче бироя як где-то мумкин дар 10-15 минут пас бироя салому алейкум брат азам блог маро шинохте о клуб сити брат анамҷа худа дар коби как раз инамҷа ҳама подписчиков гуфтесиян ки видеои страшни брор ты худа чӣ мегӯи ҳамин темада видеои страшни ам брорем ку бинависи ягон чӣ тавозуни ҳақиқат шерхон фото не нагуфтем ма братани ҳамин қашан мегӯм мисол ки таваллуд мисол пурсесиян соли таваллуд чанда донишгоҳи миллӣ да мехонам ҷазирада ягон тамоҷа бошен мисол дар пеш мебинам тона як рекламат накард баъд эсем шарипов тавозуни ҳақиқат мисол брат иҷа гапае ки мара реклама кардагия мисол як вақт реклама кардаги бад мисол чӣ бигӯм ҳозир ма мисол опите ки мисол ма он намуд опита надорам ҳозир мара мега реклама мекунам мисол подписчикам мехеза мисол 20 000 да ма мисол опите ки мисол одамое ки ходам тамошо кунам ма мисол опита надорам ки мисол ма ҳамун намуд видео ма конкрет накунам ҳозир ма мисол ки бихезам худам мисол да 5-6 000 кунам баъд мехезам мисол мегумш кадан мегирам брат акаи муҳаммад чӣ ба видео бихорес як реклама накард салом чаро видео кам зуҳур дужаре ака брат ҳамун чанд қайтосем кардастем 5 лайк брат ба пеш гап нест брат зинда бошӣ хеле ба ҷавра ба чизи реклама бихезем баъд мисол худмон ягон меҳнат накунем чӣ хел мешавад клуб сити брат ҳамҷадаи ҳолиам як бор навис дар кадом тема ту мисол ма чӣ мегӯӣ видео мегӯӣ инҷа ҳамаи братҳо дар бораи чӣ гуфтесиянд короче ҷингала инамҷа ҳозир як комнат дам ягон ҷин пин боша бикоем ягонта меёфта бошем
rahmat brат. Gap next, Karol zinda bosh brат. Salom go'yad chi? Salom go'yad chi? Chikali salom gum brат. Man mara salom shu alaykum chi? Jin ba. Jina amra kofta istam moz rost gap nayaftam moz ham pishto iskam kor agon shabine. Ina ka bon yok nechton agonji. Что кунен агон видео страшный. Зухур агар бародар хоҳиш дошта бошӣ бро. Бародаро хоҳиш дошта бошам бро. Гап нест братан, мисол мо ҳам қадар галасавани зиёд шава. Эҳтиёт шав ҷин ҳуҷум накунад. Ман худам ҷинам брат, Наврӯзҷон TJK. Ман худам ҷинам. Ҷина чӣ кор мекунем? Ҷина дар саро месам. Ҷин маро бина мегиреза. Ҷина худчон дар балои ман мондагиам гуфти гапам. Худам ози дар болои дивон бадам тарсидам сразу. Брат тарин наша мисол ки чӣ хел бигум. Одам то чанде ки тарсидам хел метарса. Братане, короче ягон савол набоша. Короче ҳамада давай видеои нава тамошо кунед. Лайк чанд одаме ки дар ҳамҷа ҳастан ине ки аниқ комментария бинависена. Бошем бародаро дар паноҳи Аллоҳ.